муштарии даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. Сабаби сирхи чишмон, сабаби гирияҳом, сабаби қадарном, сабаби мисраҳом. Фирдавсам шинохтем, рӯи ошиқи чашмотон. Фирдавси чашсиё гуфтаам ачи май даст додам ному салмон. Беинсоф ҷавоним зери под намондам, зурум омад дарди дурид ба навиштаму хондам. Ту чашсиёи ма буди данём, орзуву авасон. Эмайда чам сабзинам, ба зебам нафасон. Бадай ту пардаи сар, интихоби чашмом, ранги кандагӣ, талхи машом, ашки шур бари рум, рӯзои якхела, шабои якранг, пур карда дуруни бела. Бе падараш нарехтам барот, гирён накардам, болои дил по тамони беинсоф хаб накардам. Чанд қиҷоқ, чанд тира диди неке бо намондак дилам, дарда деж накард силам, молия масирам. Аввал афсус бад, ёдаш ба хайр, ки я вақто ҳаваси мола мардум мехӯрдан сарам. Рӯи зонувот буд навозиш мекай муҳома, эхадо баргардон ёд кардам у рӯзома. У банда беимона ё алота бихирама, агар да ҳазор мисраи дигар хонуму намефаҳма. У бепадар касофат, нали танфурӯш, у хотили ишқ, орзуомона ҳама шаккеш. Садхаи чашмои сиёд киштима хай бас кыяка. Дига чӣ мехоҳӣ ай ма ҳар шав гирён мастам. Аку хотирота бар ба хидол шаво хода чашм намия хору хазон дили дардмандо чашак мишқамияй. сартем вақто басд нест олям дилет хинак нашид. мон ба дарди хидам мирам басир хела азоб кашид. мара дардат хаста накард яке хаста нашай. ай хидат мондам ай дар тамону мохибат чӣ меша. ба худо ки марозиям дар чӣ азобам додангир. мон ҳар шав дардкашам ҳатто ба азур дамгир. бало паси гиряҳом аҳамият нате овоз ма бало паси ҷони ҷавонем ки да азобай. наги дардой додата ки уже ма доодатай. тира азобо чиринай дардат ма дароатай. тихасам бош марозӣ мон ба умре дорам сӯзам. мон монанди чашмакҳои сиёд сиёд шава рӯзам. соли сеюмам гузашт ома дардат ба ниқ нашид. ин қадар мисроҳое фирик бари ту бахшид. соли сеюм гузашт рӯздорим зарае кам нашид. соли сеюм гузашт ба дуду беле грам нашид. сарит саломат ба